Ассалому алайкум бародаро, чӣ хеле ки шумо медонед мо дирӯз пайда будем тарафи Лондон, омадем ба шаҳри Лондон. Салому алайкум ака Тинч. Омадем Лондон бародаро, ина фермае ки овардагиан, лекин ба ҳар ҳол мисол ин ферма моро овардану, лекин дар аму контракти мо мақсад дар вақти договор дигар ҷо нависта гиёд. Ба ҳамон хотир хай шукрона Аллоҳи меҳрубон омадем ишаб хай шаба рӯз кардем дар ҳамиҷа. И агар бародарое ки бидан ва медонанд, ин аз шумо чӣ хел мебинед, инҷа беҳад манзараҳои пуштиш беҳад манзараҳои хушрӯй. Вагонҳош ҳамин хел вагонҳои нав, вагонҳои бад нест, вагонҳо даже ҳамин нав сохтагиан. Ҳамин рӯз гуфт япо пешкову чизоро гино кардем, даже ҳамин бӯи чӣ безеб омад. Аз сабабе ки ҳозир дар ин вагонҳо ягон кас зиндагӣ кардагӣ нест. Лекин ба ҳар ҳол мо вақте ки мисол договорро басиста будем, мисол вақте ки мо договор омадагӣ буд, дар договори мо дигар ҷо омадагӣ буд. Дар договори мо мақсад дигар ҷо кор буд, лекин моро инҷа кор овардагиан. Ай ҳамин сабаб мо вақте ки омадем 5-6 группа дар аэропорти Лондон, мақсад дар аэропорти Хитроу шудем. Ай сабабе ки намедонам ё кор набуд, ё ай сабабе ки ягон проблема иштагӣ буд дар дигар фирмо. Ду фирмаро я такада рӯй кардан, ду фирмаро я такада рӯй кардан, ё бародарое ки дар фирмошон мисол 2-3 одамӣ буд, ё мисол 7-8 одам буд, ва ёро гирифтан мисол дар як фирма дигар қушка намехе титшон кардан. Баъзе бародаро па контракти омадагӣ буданд, масалан ба ҷое ки договор кардагӣ буданд, уҷо набурданашон. Ҳамин сабаб бародарое ки қатъи мо омада буданд, бародарое ки қатъи мо омаданд, омадем ҷа маслиҳат кардем ки ба ҳар ҳол мо ай Лондон якумш ки беҳад раҳи дур омадем, 3 соата даже зиёд раҳи дур омадем ва ҷое ки мо мисол мехостем кор кунем, уҷара бисёр бародарое ки дар ҷози пешай мо омада буданд, мегӯянд ки уҷа бародарое ки қатъишон гап мезананд, уҷада кор состара, ҳам соати кориш зиёд, ҳам мақсад суми кориш зиёд. Ба ҳамин хотир бародаро қатъи маслиҳат кардем, ин аз шав гуфт япо хай як бало када шава дар ҳамиҷо рӯз кардему, жидат кардастем ку биёянд договор ки бастагӣ будем, оё мебаранд ё ки намебаранд. Чунки инҷа бародаре ки кор кардаста буданд, мегӯянд ки хеле договор омадагӣ 8-10 соат, лекин ҳозир мегӯянд 4 соат ё ки 6 соатӣ кор кардастанд. Ҳамин хелам мисол 4 ё 6 соатӣ кор мекунану, просто бо выходноишон зиёдтар акай. Ба ҳамин хотир мо омадем, ин қадар расход кардем, ин қадар мардум переживат кардагиан, бисёр бародаро мисол оила доранд, фарзандонанд, ҳар як кас селихча дорад дар ҳаёт. Ба ҳамин хотир мо омадем коз договор мекунем. Агар ки ҳамин бародаро як ҷоя шуда мақсад маслиҳат кардем қабул ки кунанд, мо кӯшиш кардастем ки ба ҳамон ҷое ки договормон буд, дар размишена монда, дар вақти мисол косум мерона буд, мехостем ҳама кас ҳамҷо бурем. Инҷа мақсад фермае ки мо омадагем шароитиш бад нест, шароити беҳтарин, алҳамдулиллоҳ шукр, ду нафарӣ хоб мекунанд дар як мақсад ҳамин караван, ҷой светшам, мақсад ҷой душ пуш ҳамаш созай, лекин душош ранги кудом на колесах нест. Мисол душош чӣ хеле мебинед, ду дари ҳуя, инҷа яктиш душай, яктиш туалет, даре ки охир мебинед уҷа кухнимонай. Мо дар дуруни хона тайёр кардан наметавонем ягон чиз, лекин аз як ҷиҳат хубе ки мақсад дар дигар ҷо тайёр мекунем, меоем дар хона мехӯрем, ки дар ҳамҷо бо ҳаста столое ки мешавад дар ҳамҷо худашро тайёр кунӣ бихӯрӣ, фақат ҷои хоб ва мақсад ҷое ки баъзе бародаро мақсад бо намедонам мехоҳанд илми динишонро зиёд кунанд, ки илми дунявишонро зиёд кунанд, мақсад ҷои хубе барои дар он, мисол парта ҳам чиш аст, удобстваш нормальное. Лекин ай сабабе ки ҷои кор мақсад соати кориш камай, просто бародаро мехоҳанд ки па контракти куҷое омада буданд, мехостанд ҳамонҷо бурем ва аз он ҷумла хидмат, ба хотире ки мо мехоҳем ки аввалин дараҷа барои кор омадем, мехоҳем ки кор ҷои кори хуб боша, мақсад пули хуб дошта боша. Ин қадар расходе ки кардем, мисол 2 моҳа 3 моҳае ки пуле ки мо расход кардем, мехоҳем ки тезтар барорем, чунки агар мо дар ин фирма кор кунем, соати кориш мисол кам боша ё рӯзои выходноиш зиёд боша, ва умри мо ва соати кори мо просто воздухда мерава. Ҳар як каси мо мақсад ба як сел мегӯям, ба як мақсад омадагем. Ина мебинем майдончаи варзишиам дора, инҷа мақсад ҷои футбол дора, ҷои волейбол дора, лекин ба ҳар ҳол мо ҳозирашда ҷои кор дар кора. Бисёр бародаро омадем, хай бародаро нишон наметавонем, дар инҷа баъзеҳо намехоҳанд, баъзеҳо мехоҳанд. Ба ҳамин хотир омадем, ждат мекунем, қатъишон ку договор кунем, чӣ мешава намешава, иншоалло барои шумо видео мекунем. Лекин ба ҳар ҳол пешай омадантон бародаре ки омаданин ё бародаре ки меоянд, дар ҳамон кураторатон бинависед ки точно шуморо куҷо мебаранд. Ба хотире ки шумо биёед, моро гуфтанд ки соати 16:00 яъне дар аэропорти Хитроу шен ки агар кадоме успеҳ накунад, худаш пулай кисаи худаш мета, чӣ меояд ба фермара меояд. Ҳозир бошад мисол буд ресое буд ки даже мо қариб 7,000-8,000 рубли русӣ арзонтар буд. Мо метонистем ки даже 45 минут дертар биёем, ай сабабе ки дар договори мо гуфтанд ки бар вақт меомадем омадем, лекин тақрибан мо худмон ай мисол соати 3-4 то соати где-то 7 буда ждат кардем ки кай газели ҳамун мақсад автобусои мо биё моро барад. Ба ҳамин хотир шумо хушрӯ фикр кунед,
пирсен точно муайян кунед куҷо рафтан дар кор чанд соат пас мешавад. Мақсад билетҳои арзон барои худтон биёрен ё ин ки ҳамун удобстай хубтарин барои худтон кунед. алло ҳаматона нигаҳбон. иншоалло бародаро иҷа бисён хай мебинем ягон тушагар ки хост бо хай шумо да бо пиратар мефаҳмонанд. дар паноҳи худо бародаро иҷа куҷо будака ина бародар гуфтест яке аз ҳамон фирмаи Hereford як ташай лекин мо худмон намедонем кен клан мора мондан ном ҳамун мақсад ҳамун группа кен клан мондан як ду рӯз пеш алиш карда буданд инам ҷо овардан мона. худованд ҳаматона нигаҳбон бародаро. хай чиз дاشتید бо барои шумо маълумоти пиратар метед. лекин манзараҳои ногуфта намонем манзараҳош беҳад манзараҳои хушрӯ лекин просто аввалин дараҷа кор дар кора бародаро.